ҳамада салом алайкум дӯстон, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза аз барномаи хабарҳои Оқи Падарский. Номат палангая. Як нуқта гӯям агар шуъур аст, бӯи ҷӯи мулёнро яд. Акай Муҳаммад, акай Эсем Шарипов ҳамин корро чӣ дарку? Хабарҳои Оқи Падарский. шумо метавонед ки дар ширкати шифофармо бо промокоди Эсем Шарипов бепул рафта ҳиҷома, массаж ва фитабочка кунед. Мерай пиштаку тамемола, поҳо тамемола. ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. шахсоне ки аз ширами рӯ, пигментатсия, веснушка ва доғҳои рӯй азият мекашанд ва якчанд намуд кремҳо истифода бурдагианд, аммо результат додагӣ нестанд, пас ман ба шумо экспигментҳои оригинали 4%-аи истеҳсоли Турсия ва собуни пӯсти моро ба шумо тавсия медиҳам. ин метавонад ки ҳамаи ин мушкилиҳоро ҳал кунад. Занг бизанен, бизалайд. лайк мондана фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. Оқи Падарский хабар оғоз мешава аз як ҳолати оқипадарие ки агар ира оқипадарӣ наномем чӣ номем, чӣ дигар ном мемонем. Ира як бародар як подписчик рӯй кард. биёин тамошо мекунем ва хулоса мебурем. ببینین ملت تاجیکم، ببینین مردان تاجیکم، کتاب قرآن را گرفته دست به دزدی میزنم. ببینین مردان تاجیک را، کتاب قرآن را گرفته دست به تجاوزگری میزنم. ببینین ملت تاجیکم، کتاب قرآن را به دست گرفته دست به تجاوزگری میزنن. 93 سال بعد گفتم که حیات مرا ویران نکن، حیات من نشکن، حیات بازیچه نیست، حیات من شکسته، من کودک دارم، من تا حاضره الیمن نگرفتم، ولی من سرگذشت من بسیار همش بد می نویسم. ببین که این کتاب بعد ما فهمیدم که این کتابی شیطانا بوده است. обязательно خورشید، این خورشید یادگار پیرامه، обязательно ما این کتاب قرآن پگه علاو سر میتم. کتاب قرآن گرفتی، قسم خوردی، حیاتی مرا سوزاندی، انا کن نوبتی من اخیر ده ما کتاب قرآن علاو سر میتم. این کتابی шайтон Қуръон будааст. астағфируллоҳ. албатта ки кадрои баъдиш ҳам ҳастай, лекин ҳамин зане ки ҳамин видеода ҳастай, агар ки ту ба ту мераса всё равно и видео, имрӯз ҳастанд одамое ки дина сипар мекунанд, аз дин суистифода мекунанд барое ки ӯро бовар кунанд. ин хел одаморо даҷҷолҳои ҳамин замона мегӯянд. китоб гунаҳгор нест, дараҷаи дин гунаҳгор нест, дараҷаи ҳамин шахсҳо худшон гунаҳгоранд ки дина ниқоб мекунанд, суистифода мекунанд ва мисли шумовори одам мутаассифона ба ҳамин дараҷара беақлен ки ҳамеро фаҳмида наметонен. имрӯз лангулӣ ба Аллоҳ қасам мехӯра, ба номи худо мегӯм, қасам мехӯрам, вай кунтияй. ба Аллоҳ қасам мехӯра, як шахса ҳамҷинс мега. дар ҳолати шумо ӯ шахс дигар бовариш аз Аллоҳ бигарда, барои он хотире ки одам ба Аллоҳ қасам хӯрда дурӯғ мега. Не, албатта шахсе ки ин кора мекуна гунаҳгор худи ҳамон шахсае, на ин ки Аллоҳу Қуръону дин. ва албатта бардоро ҳамчунин дар ин ҷа ман видео дорум ки Қуръона масад пора кардагӣ ва месӯзона, лекин ман нишон дода наметавонам бардоро, ман маҷбурам ки болои видеоро хира кунам. чизи хуб нест масад ихе видеора бурори масад открита нишон бутӣ кушоду равшан фарқият намекунӣ аз ҳамин одаме ки ҳамин кора мекунад. барои ин хотир ман видеоро хира кардагим, лекин дар ҳамин видео дида мешавад ки масад хира кардагӣ набошад. мақсади гап ки хира кардагӣ, но дар поёни хира кардан Қуръон ҳам хе ғавҷдагӣ ва рақуша дарондагӣ ва алло сар метия. ин агар Оқи Падарский хабар набошад, дигар чӣ гуна хабарае? ай Оқи Падардам бадтар шид. лайкотон ба хотири амал нест, бардор лайкотон ба хотири май. лайк мондана фаромӯш накунед ва давом метиҳем барномаро. Як нуқта гӯям агар шуъур аст, бӯи ҷӯи мулёнро яд. акай Муҳаммад, акай Эсем Шарипов ҳамин корро чӣ дарку? хабарҳои Оқи Падарский. дурӯғ чӣ гуна кор мекунад? чӣ хел одами зиндаро ба мисли зомби мегардонанд? барои чӣ хотир
телевизор тамошо кардан зарар дорад. Приёмҳое ки дар ин видео шумо ёд мегирен ба хотири оне нестае ки шумо ҳамин хел бадхоҳ бошен. ба хотири ҳифз кардани шумое ки ҳамин гуна приёмҳоро нисбати шумо истифода набаранд. Предупреждён значит вооружён. оғоз мекунем барномаро. яъне ки дар бораи мизи мо 3 туби сиёҳае, дуруст? бале. оғоз мешава моменти хуб шикастан одама ки ба мисли куклае мешава ки не хеле ангушто ришта бастагиа ку дидаган расмора истифода мебаранд. ҳамин маънои хеле ҳам чиқир дорад ва оҳиста оҳиста агар муддати ҳафта моҳ ҳамин кор давом кунад, ӯ тамоман аз ақли худаш мебарояд. мозг дар сари хитае, но идораш дар сарит нест. ба нақта бигем яъне ки бояд ҳис кунӣ, дуруст? бале. яъне чӣ хеле ки шумо мебинен, ӯ ба саводае ва ҷои заифиш ҳамияе. ин психологияе. бале. яъне чӣ гуна ба саводае ва ҷои заифиш ҳамияе. ин худписандае ва ҳамин чиза мешава ки зидди худаш истифода барӣ, ҳамира яроқ кунӣ. чӣ хеле ман лангулиро мегум ку мата да чангак мемонам мехӯрӣ, корҳоеро мекунӣ, суханҳоеро мегӯӣ ки нақшаи ма буд ва ҳамин гуфтаҳоу ҳамин корҳоитро баъдан ман яроқ карда бо тара хита мезанам. ман аллакай фахр мекунам. тамом. чангака хурд. ин видеое ки дидем бародаро як порчае аз виб канали ма. яъне ки ман дар телеграм закрити канал дорум. касе ки мехоҳад обуна шава, шумо аллакай дидем ки чӣ гуна барномаҳо мегзарад. асосан барномаҳои зеҳнӣ, мантиқӣ, ҳамин гуна чизҳое ки дар ҳаёт дар кортон мешавад. чӣ намуд одаме ки набошӣ, чанд солае ки набошӣ, дар куҷое чӣ корае ки набошӣ, ин маълумото ба нархи тилло барот арзиш пайдо мекунам баъдан вақте ки шинос мешавем. ссилкаш дар якум комментария закрепич дага касе ки мехоҳад обуна шава. як нуқта гӯям агар шуъур аст бӯи ҷӯи муёро акай муҳаммад, акай сенг шарипов ҳамин коро чӣ дар ку خبرهای اوکی پدرسکی Охи таҷарш. мазза када задестай. ба мазза будай, ҳа? бухой, бухой, бухой. Бухой, ҳа? Бухой, бухой. Бухард. Бухард. бача, чо кади? چی گفتی چی روزایی چی بابایا چی иш майли, лекин ҷолибиш дар чие ки вақте ки бишина ба фикрам ки ай поёня намуд газ ҳуй мехӯра ки мепара. акай муҳаммад, акай сенг шарипов ҳамин коро чӣ дар ку خبرهای اوکی پدرسکی бале ҳамагон медонанд ки бештар духтаро сумдора дӯст медоранд ва дар умум духтаре ки худаш агар сум кор кунад, шахсеро мекова ки аз ӯ зиёдтар сум кор кунад. яъне ки ҳамеша духтар дар кадом статусе ки набоша мехоҳад ки марде ки бо вай аз ӯ зиёдтар сум кор кунад. хоб нигоҳ мекунем ки ин зан чӣ қадар сум талаб дорад. сиявон қисмара ба як айфон як лексус бигирам матразадагӣ нестим янун хури зиёдтӣ белангули бест охи ман тра нагуфтестам, ман дар бораи дигар кас гап задестем. дарав дамобай меброи айфону лексус. хаб ки як минут. хоб бародаро гӯш мекунем ин чӣ мега изан. сиявон қисмара ба як айфон лангули духта бест як минут бе барномаро кунем. гӯш мекунем бародаро ки ин зан барои ӯро гирифтан чӣ талаботҳо дорад. Сколько должен зарабатывать мужчина, чтобы ты с ним встречалась? сиявон қисмара ба як айфон лангули бле гӯш кунем. Сколько должен зарабатывать мужчина, чтобы ты с ним встречалась? На меня мужчина должен заработать, хотя бы миллион один. Миллион один. миллион один гуфт. ещё раз задавайте вопрос. як бор дига пурсем мега. ку як бор дига пурса чӣ мега? ой на блядь я бор дига нишонте я бор дига زمن رنجیده ای رنجیدن آخر برای چی؟ Сколько должен зарабатывать мужчина, чтобы ты с ним встречалась? Мужчина должен заработать около 5 миллионов. якум миллион як гуфт.
баъдан буайзара капурси карад ба ставкаша вардошт яъне ки 5 миллион намедонам дар ин байн чӣ гап шид дар сараш чӣ фикр омад ки 5 миллион мумкин фикр кард ки барои овози зебош ҷарангастӣ ماشина Минимум 5 миллионов зарабатывать. А что ты взамен можешь ему дать? я ему могу замен дать ему моих детей. детей своих детей дети-то не твои. Если вы меня видите, возьмете меня, я самая добрая девушка в этом жизни. Очень мало таких девушек встречается, поэтому пишите в комментариях, забирайте вот эту прекрасную даму себе. Астағфирулло, давка натейрам уро. ба ғайр аз они бисёр гап задан шумо усуб ест. Агар ки бои баи овозаш бо бисёр гап зан агар дар бех гӯши одам мекша одама. Уважаемые мои любимые казахстанские мужчины, я хочу вам всем пожелать успеха, удачи. акай муҳаммад акай сем шарипов амикоро чӣ дарко хабарҳои оки падараски. чӣ гунае ки мо шумо медонем дар кишварҳои пешрафта ҳатто сагу пишаки хонагира паспорт ҳам мекунанд, не ки шиноснома доранд, мақсад ба мисли одам вори зиндагӣ мекунанд ва бисёр чизҳоиш ки мара намефора мебинӣ дар коляскаҳое ки барои кӯдакай сагуай чихуахуай ку чихуахуай нихуахуай. лекин чизе ки ҳоло шумо мебинен шуморо ҳам ябора сартона вайрон мекунам, мара ҳамчунам. Барои медонин чӣ ба? нет Так, чишмош нимкола ҳуишидестай иш бо сатр дорад. Чолиб. Так, дени раждени ҷашн гирифтесан ҷеражин як кӯдакчае ба фикри мо? Кубе? Ис ҳагай ку? چی گفته چی روزه Ё пишак. چی بابایا چی روز Пишакай айторд. Шнайден ака. Нашнайден як бор дигар. Чӣ кор кард? Чӣ гуфт ака? И пад мусалмоне? замина ман крен ма мефуром. Бо ураби камера кардесан. Сари қаврд шуда. зодрӯзи пишака қайд гирифтесан. бо падарка. ё бо хати сурати хотиравӣ гирифтест яъне як нуқта гӯям агар шуъур аст бӯи ҷӯи мулёнро яд акай муҳаммад акай сем шарипов амикоро чӣ дарко хабарҳои оки падараски. хоб мегзарем ба мошинбозор. марҳамат. як мошини туфта мехарӣ ки дарун дига берин дига худата фиребу найран кара мегарди. мана ту ба майбах тамошо кун, оригинал ягонҷо сохта не чӣ хел бошад ҳамин хел ҳай мекунӣ. тамом. солаш 2019, мотор 56, намедонам газ бошад бензинми ёки солярка, балӯи пулдоро пофик. ту карочи тамошо кароси мерседес бенз ҳақиқиша туфташа не ранга бин сипсиё балоно нах панал салона бин полни наворот се монитораша типисар панорама монитор бо як гласел кнопка салона бин тамом кожи оригинал. кожаш оригинал реки краска кадагия. акай муҳаммад акай сем шарипов амикоро чӣ дарко хабарҳои оки падараски. не как будто мода интересно, а то куҷо рафти чира диди? من امروز شیویلی رفتم. куҷо? شیویلی رفتم. шпилили? چه با مزه خوردم. да шпилили чизое ба маза хӯрдӣ? ماشینا دیدم. баъд аз шпилили мошина дида мешава. ҳо баъд чӣ гап шид? شدم خیلی پاکیزه رفت. дар вақтиш ёе ки баъдаш шуд рафт?
چه شدی کار یا بار دیگه کاتلک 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 یعنی که کاتلک در وقت یا اینکه در وقت شد رفتن یا اینکه کاتلک так без چی کاتلک причем در اینجا ماشین گفتی تا بودم کاتلک один всех шрибет ки یا کاتلک سبسه خشرو так причем در اینجا کاتلک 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 اپاد کادیلاک акай муҳаммад акай сем шарипов ҳами коро чӣ дарку خبرهای اوکی پدرسکی дубайский шоколад چه خیلی که من گفتم یا کارفتان آمده یا روز ای دوبای زاشکا چی گفت چی روزایی چی بابایا дубайский шоколад چی رو британский чай چند تا یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت اینا بینید های بوش شما اینه ما دتای کنش نوارده باشه اینا بینید اوریجینال ماده این چای نه خوب یعنی که ما برای خوشبختی برای خوشحالی یکدیگر هم خرسند میشیم لیکن آخر نخو برای شکلاتی خرسندی کنی акай муҳаммад акай сем шарипов ҳами коро чӣ дарку خبرهای اوکی پدرسکی چه خیلی که شما میدونین من 99% بلوگر را مرا گفتگیم و در این گپم میستم و وقتای آخر هم شما دیدید اینکه چگونه مرغشون زیاد چی دیسته و اگر باور نکنین شما ما نگلیت نشونتون میتیم اینا مرحمت بینین برای چی خاطر بیسوشته اینا کو بریده بودیم اینا سی مرغ تو که خدا بگه آخه بارون مرغ کم داشتیم اونا لنگولی اونا ماما جان اونا چوجا اونا دیگه همش ببینید همش معلومه مرغو بو بنویسیم بود دایجا کیو کی بود ما اوس پیدا کردم نامشونا акай муҳаммад акай сем шарипов ҳами коро чӣ дарку خبرهای اوکی پدرسکی так не بیایید ما مونتاژ کنم خب رفتیم مونتاژ ما 1 2 3 اگر مونتاژ ما معقول شده باشه لایک بذار акай муҳаммад акай сем шарипов ҳами коро чӣ дарку خبرهای اوکی پدرسکی همچون برادرها نبار رفته است برای توی لنگولی دا حافظ گرفتن یک حافظ نوی دیگر ثبت خچرایی کردگی گوش میکنیم شب و شما نویسین در کامنتر آیا میشود در توی لنگولی یا اینکه نه خب گوش میکنیم آیا سر میکنه بپیرون از میخونم این هم آواز شد نه با فکریم را چیزی گزیده است چیزی گزیده است شد خب در اینجا فهمون نیست که چی میگه بیا من را از اوش کنم ما اینجا دفتره ما دفتره اینجا ما تو چی خیلی باید خونده سی خیال کرده سی که با همه خیلی باید تر در توی میگیرن در توی لنگولی نمیگیرن اکای سیم نگیره وقت از حرف نکی نمیشه و در توی لنگولی این خدری که من را یاد دادم حوزی هم نشده این خط акай муҳаммад акай сем шарипов ҳами коро чӣ дарку خبرهای اوکی پدرسکی بچه همین چیه که بگم روز که بروزه تا بردیم بارون بود همین پچوق شغردگی بود این همین پچوق قبلش نفهمیدیم هم چه بوش کشیدم خیلی بوی سوز داشته شیرچوی در دختیم سهر خیلی میشه کم تا تیزه نیکی برنگ وروده که خیلی با مزه توفت این همین های کرو چی که همین چیه برای کچوب
вкусный шашлик. Ки хурда ки и барои фаҳмидум барои чӣ буда, и барои помидор, запускаи помидор буда ба фикрам. Ира ба помидор мехӯрдаи, ба шашлик мехӯрдаи. Ба ҳамида чӣ мехӯрдаи, ки хурдагаям ира. Так, муҳимаш дар инҷа медонед чие? Комментҳои ин видеоро мехонем. Хуб, ин қати бояд сар мешустӣ. Вақте ки дар сода фақат навбати пода буд. Не брат, ира бояд дар решаи помидор брезиш. Шашлик мебурӯи ҳай замин. Кетчупа бераҳмаш. Ба фикрам шампуна. Акаи креми туфли. Ира ба банан мехӯрӣ. Ин шампуна барои решаи мӯи сара бақувват кардан. Пома задам. Фатири зонума дар угли стол задам. Фатир не калчай зону мегана. Короче, калчай зону, чапоти зону, в общем. Задамаш. Ки ранги ма комментария хонид омадам. Ма ранги ти комментария хонид омадам ва тара видео кардистам. Мумкин дар ютуба ё ки инстаграма бинихта. Хоб, ба ҳами ҷанбаҳс мекунем ки имора палёни кард. Бия лайк шумонем. акай муҳаммад, акай Ҳусейн Шарипов ҳамин корро чӣ дар ку? خبرهای اوکی پدرسکی. лайк монданро фаромӯш накунед. тамошои ду видеои нави охира ки дар рӯи экрани шумо аста. ҳамчунин якум комментария хабар бигирен. ссилкаи вип каналай. ва касе ки блогер шидан мехоҳад, марҳамат, ссилка барои курс блогер шидан аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалӣ. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.